як хӯрок тайёр мекунем. Барои тайёр намудани ин хӯрок ба мо каду, қимаи гӯшт, панир, равған, мурч, нахӯд, кабудӣ, тухм ва биринҷ лозим ҳаст. Пеш аз оне ки мо хӯрокро омода кунем, нахӯд ва биринҷро дар об дар муддати 2 соат тар мекунем. Сараввал мо бо корд болои кадуро яъне ки мегирем. Анамихел мо болои кадуро остаҳак гирифта дарунашро тоза мекунем, то ки дар он қимаи гӯшт ва дигар маҳсулотҳоро ҷо кунем. ҳар кас бо дили худ метавонад маҳсулоте ки ба вай писанд ҳаст дохили вайро пур кунад. барои намудани ин хӯрок ба мо маҳз ҳамин хел каду лозим ҳаст, чунки бо дигар кадуҳо омода карда намешавад. яъне ки намуди каду бояд ҳамин хел бошад, хушрӯтаву зеботар меояд. мо дохили кадуро тоза кардем, яъне ки он чи ки дар дохили каду буд вай ҳамаи онҳоро гирифтем ва дар аввал мо каме дохили кадуро равған яъне ки мекунем. баъд аз равған мо намак мекунем дохилашро. баъд аз намак мо мурча дар дохили вай каме мепошем, яъне ки мурчам яъне ки ҳам бӯи хуб дорад ва ҳам ба хӯроки мо маззаи дигар медиҳад. дар аввал каме қимаи гӯшт дохили кадуба меандозем. ана ҳамин хел мо ин гӯштро яъне ки пешакӣ дар тафдон камтар бо пиёз сурх кардем. баъд аз қимаи гӯшт ки биринҷро ҳам пешакӣ мо гуфтем дар об тар кардем. ана ҳамин хел 3-4 қошуқ биринҷ. касе ки мисол ҳастанд одамоне ки биринҷ истифода намебаранд, яъне ки парҳез ҳастанд, метавонанд ки ба ҷои вай картошка истифода баранд. боз аз ҳамин қимаи гӯшт дохил пур мекунем, яъне ки баъд аз биринҷ бо пиёз мо қимаи гӯштро пешакӣ бирён кардем, то ки маззааш ҳам хуб ояд. ҳам баъд вақте ки мо ина бирён мекунем хубтар мепазад, хубтар омода мешавад дар вай тафдон. бале. баъд аз қимаи гӯшт боз анами хел бо қошуқ яъне ки 2-3 маротиба бо нахӯд даруни кадуро пур мекунем. камтар ки дигар боз намак, мурч, то ки ҳам маззаи хуб диҳада ҳам бу. боз анами хел қимаи гӯшт меандозем мо. дар охир яъне ки ҳамин кадуро мо аз гӯшт, биринҷ, нахӯд пур кардем ва дар охир аз ҳамин панир ки дар ҳама ҷо ҳаст, яъне ки дохили ҳамин кадуро мо аз панир яъне ки пур мекунем. агар панир набошад, яъне ки ина мо бо ҳар кас бо хоҳиши дили худаш, яъне ки мо ки дар хона ин хӯрокро тайёр мекунем, вақте ки панир меандозем кӯдакон вая бисёртар мехӯранд, ба онҳо писанд ки ҳаст, мо ҳамин бо панир истифода мебарем. агар панир набошад, мо метавонем ки сабзавот дигар чиро ҳам истифода барем. яъне ки хӯроки мо ана ҳамин хел омода шуд. баъд аз он мо ҳамин болои кадуро ки дар аввал гирифта будем, боз ана ҳамин хел вая маҳкам мекунем. кадуи мо яъне ки тайёр шуд. ана акнун мо вайро гирифта дар лали тафдон мегузорем. чӣ ки ман гуфтам, тафдонро мо пешакӣ гарм мекунем дар дараҷаи 200-250 ва дар муддати 1-2 соат ин кадуро мо дар тафдон мегузорем ки то ки омода шавад. хӯроки мо омода шуд. мо вайро аз тафдон гирифтем. акнун аз хӯришҳои сабз вая ором медиҳем, то ки боз зеботару ба чашм вай хушрӯ расад. мана ҳамин хел
رو میدهیم. مثل گل میشود. این هم میخه. به مثل گل شد. از کبوتی که ما میده ریزه کردیم بولاش رو کمی چوشیده رو میدهیم. خوراک ما اومده شد.